салом дӯстон, Роналдо айни замон дар кишвари Эрон қарор дорад. Дастаи Ал-Насри ӯ дар бозии марҳилаи якуми гурӯҳии Лигаи Чемпионои Осиё бо дастаи Персеполиси Эрон бозӣ хоҳад кард. Ҳамаи ин майлаш, мо мехоҳем ба шумо дар бораи бесару сомоние ки дар Эрон рух дод ҳарф занем. Хаос, аммо ба маънои хубаш. Боз дигар хабарҳои муҳими як шабонарӯзи охирро аз видеои имрӯзаи мо ёфтаву дар борааш маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт ва моро имшаб ва пагоҳ тоб рақобатҳо интизор аст. Милан қувваи худро бо Ньюкасл Юнайтед месанҷад. ПСЖ дар майдони худ Боруссия Дормундро пешвоз мегирад. Манчестер Юнайтед кӯшиш мекунад ки дар Бавария мағлуб нагардад. Интер бошад бо Реал Сосидад во мехӯрад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Неймар ва дигар ҳамдастагони машҳури ӯ натавонистанд дар майдони хонагиашон бозии хуби худро нишон бидиҳанд. Ин суханро мо ҳам дар натиҷаи нишон додани бозии Ал-Ҳилол ва ҳам аз ҳисоби бозӣ мегӯем. Рақиби дастаи Ал-Ҳилол дар бозии якуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дастаи навбаҳори кишвари ба мо ҳамсоя ва дӯст Узбекистон буд. Бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ба анҷом расид. Ин ҳам дар ҳолест ки дастаи Неймару Малкому Митровичи дигарон танҳо дар охири рақобат ҳисобро баробар намуданд. Голе ки Ал-Болеахи бо он ҳисобро баробар намуд, танҳо дар дақиқаи иловагии 90 зада шуд. Бозингарони узбек бошанд тавассути голи Табатадзе пешсаф буд. Он гол дар дақиқаи 52 зада шуд. Баъд аз гол футболбозони узбек дигар ба қасди нигоҳ доштани ҳисоби рақобат бозӣ мекарданд. Ба ҳуҷум намерафтанд ва танҳо ҳисобро бетағйир монданӣ буданд. ҳарчанд ҳамсояҳои мо дар охири як гол ҳам сар дода бошанд, аммо ба мақсади худ расиданд. Дар сафар бар муқобили Ал-Ҳилол як имтиёз гирифтан кори осон нест. Шояд суханҳои сармураббии Ал-Ҳилол Жезус ҳақ бошанд. Бале, навбаҳор вақтро зиёд кашол дод ва бозингарони ин тим қоидаи бозиро зуд вайрон мекарданд. Аммо инро метавон роҳи расидан ба мақсад гуфт. Навбаҳор ҳамин роҳро интихоб намуд ва дар интихоби он хато накард. Дастаи Истиқлол имрӯз аввалин бозии худро дар Лигаи Чемпионҳои Осиё бар муқобили дастаи Ал-Дуҳайл баргузор хоҳад кард. Баъд аз он ки Ал-Дуҳайл ба сафи худ бозингари собиқи дастаҳои Интер, Ливерпул, Барселона ва дигар дастаҳо Филиппи Каутиньоро ба ҳайати худ ҷалб намуд, ҳамаи мо ин бозингарро дар Тоҷикистон интизор будем. Ва аммо тавре маълум гашт, ин футболбоз ба ватани мо наомад. Бозӣ бо вақти душанбе соати 21:00 оғоз мешавад. Бовар дорем ки варзишгоҳ маломоли мухлисон хоҳад буд. Ҳар як мухлиси футболи меҳан имрӯз тарафдори дастаи пойтахт аст. Чӣ мухлиси Равшан, чӣ мухлиси Регар ва чӣ мухлиси Истаравшан имрӯз дастаи Истиқлолро тарафдорӣ хоҳанд кард. Аз бозингарони маҳаллӣ ва легионерони даста ҳама бозии устуворро интизоранд. Айни замон Истиқлол 7 легионер дорад. Баъзеашон дар рафти мавсим худро хуб нишон доданд. Метавон бо онҳо боварӣ кард. Баъзеи дигар на он қадар бозии хуб доштанд, вале Лигаи Чемпионҳо куллан мусобиқаи дигар аст. инҷо бояд аз сару гардани худ баландтар ҷаҳида бозӣ намуд. Мавсими гузашта барои Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиё на он қадар бобарор буд, аммо дастаи пойтахт дар ин мусобиқа аллакай корнамоиҳои хуб дорад. Ал-Ҳилолро ки онро Митрович Реал Мадриди Осиё ном бурд, аз дастаи Истиқлол ҷазои худро гирифтааст. Ал-Дуҳайл, Барселона, Баварияу Реал нест. Тарсу ҳарос аз ин тим надорем, аммо эҳтиёт ними ҳаёт. Дар назди мухлисони худӣ бозӣ ва натиҷа бояд дилгарм кунад. Истиқлол ба пеш. Юлиан Дракслер акнун аз дастаи ПСЖ расман рафт. Ӯ бозингари нави тими Ал-Аҳлӣ гардид. Ӯ дигар дар дастаи ПСЖ нест. Пас аз он ки ба Париж сегонаи дар нохунак афсонавии Неймар, Месси ва Мбаппе омаданд, ин бозингар аз дидаҳо ва диққати омад дур монд. Айни замон ПСЖ мехоҳад ӯро фурӯхта беш аз 20 миллион евро кор кунад. Талабгори Дракслер аз кишвари Қатар дастаи Ал-Аҳлӣ аст. Чунин ном даста дар Арабистони Саудиям баромад мекунад ки дар он Марез ва Максимен бозӣ доранд. Вале ин куллан дастаи дигар аст. Баъзе аз сомонаҳо ҳатто иштибоҳан саравал Дракслерро бо пироҳанҳои дастаи Ал-Аҳлӣ Арабистони Саудӣ дар сомонаҳои худ ҷо доданд. Танҳо пас аз чанд муддати ин иштибоҳ ислоҳи худро пайдо кард. Он дар чемпионати Қатар бозӣ хоҳад кард. Дракслер маҳз ба ин даста ки дар шаҳри Доха қарор дорад, пайваст шуд.
бозингари олмонӣ бо дастаи нави худ то соли 2025 шартнома имзо кард. ПСЖ барои ин трансфер 20 миллион евро ва чанд миллиони дигар бонусо ба даст овард. Қаблан футболбози 29 сола бо саббҳои оилавӣ ба ин клуб нагузашт, вале ҳамакнун Дракслер барои трансфер розигии худро дод. Юлиан рӯзҳои истироҳат бояд аз муоинаи тиббӣ гузашта бо қатариҳо шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонад. барои дидани Роналду ҳазорон нафар дар пойтахти ин мамлакат ба кӯчаҳо рехтанд. Шумораи одамоне ки мехостанд Криштианоро бубинанд чунон зиёд буд ки баъзеҳо ба кӯҳҳо баромада мехостанд футболбози дӯстдоштатарини худро бинанд. Шояд худи Криштиано Роналду дар ҳайрат монд ки ӯ дар кишвари Эрон чунин шумораи зиёди мухлисон дорад. Ӯ пай мебурд ки дар ҳамаи мамлакатҳои олам шумораи муайяни тарафдорони худро дорад, вале чунин издимоми бузурги тарафдорони худро ҳамлагари португалӣ аниқ мунтазир набуд. Баъзеҳо пас аз он ки ба дидори Криштиано расиданд ҳатто ба гирия даромаданд. Тасаввур кунед ки дидани Роналду барои баъзе мухлисон чӣ гуна муҳимият дорад. Баъзеҳо бар он ҳастанд ки қариб дар ҳамаи кишварҳое ки он ҷо қисми бештари аҳолиро мусалмонон ташкил медиҳанд, Криштианоро ҳамин тавр пешвоз мегиранд. Сабаб дар он аст ки ҳамлагари португалӣ намояндаҳои дини исломро хеле хуб мепазирад. Дар кишварҳои гуногун ба мусалмонҳо кӯмаки зиёд мерасонад. чунин мисолҳо зиёданд. Дар Суриya ҳам Криштиано кӯмаки худро зиёд расонда буд. Ҳамчунин гузариши ӯ ба кишвари мусалмонӣ, яъне ба Арабистони Саудӣ, шумораи мухлисони ӯро дар байни мусалмонони олам боз бештар кард. Автобуси дастаи Ал-Насрро мухлисон дар шаҳри Теҳрон чунон гир карданд ки дастаи Манчестер Ситиро ҳангоми требл кардан автобусашонро ҳамин хел гир накарда буданд. Акнун тасаввур кунед ки дар Тоҷикистон Криштианоро чӣ гуна пешвоз мегиранд. Дар мамлакати мо ҳам Криш шумораи хеле зиёди мухлисон дорад. Ман ҳатто одамеро мешиносам ки ба хотири дидани Роналду аз Москва ба Душанбе билет хариданист. ба ҳамин тамом боидам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.